салом алейкум. 22 июни соли 2024 шаҳри Сор, деҳаи Бағалак қарор дорем дар назди буттаи ангури Велес. соли гузашта шино қаламча кардаги будем. Реша надоштам ин соли гузашта, ҳа? Қаламчаи соли гузашта. соли гузашта ҳамина береша мо дар замин задем, калон шуд, монабаст. Акаи Абдулло, хонаи Акаи Абдулло, бинед ки болошо буридааст. Инҷа калон хуша буд, калон хуша буд мана ҷои буридагиш. Ангур ки майда аст, кам мондааст ва ман ҳам ёдатон бошад нукаашро мебурам. Мана сабаби нукаашро буридан ҳамин ки ин дертар мепазад, барои вай тез пазад гуфта ман нукамро мебурам ки ин тарафаш нағз пазад. ҳолиам напухтааст, вале тахминан як 10 рӯзи дига вақт аст. ина бинед, ин ба мазагишашро гӯед. ин акун Акаи Абдулло иҷозаи шумо қадим ҳами шингилаша мекунам, ҷанҷолам кунед агар ҳами шингилаша мекунам. ина бинед, ҳозир як ду дона ақшро ман хӯрам. ҳам кунаша қапе, ҳамна вай қапе, аямҷаш қапе, аянҷаш қапе. анаку ман ҳозир амна бисмиллоҳи раҳмони раҳим ина дута не чорта хӯрдан дар кор ки кайф кунад одам. ана ангури кишмиши Велес як намуд ба маза аст ки мондан гиред. ина то ман омадан ҳама хӯрден аллакай. ина ина таъм мазаи хуб дора. маза намедонам ананас дора, чӣ дора, смородина дора. ҳам партӯе капа куне. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. як хуби дигаам дорам. мана ин ҳосили якум, мана ин ҳосили дуюм. ин то тирамо ҳам мебанда. ана то ҳосили дуюм, ана ин ҳосили сеюм. ин то тирамо ҳам баста мешина. ин то тирамо мисол ҳам я дарахт ангур мегирем, мемоне нигоҳ кунем даво мисолда ҳама вақт ҳуши одам кашол меша ки ҳамин ангури Велес аз баҳо аз тобисон аввалаш сар карда то тирамо ангур мехӯрад. бале ҳамдорон азиз, ин ҳоли як 10 рӯз дига аст. 10 рӯз пас ин чунон ба маза мешавад ки дар маза мондан гиред. як беҳтарин ангур аст. аз ин ангур ман пайвандаашро дорам. шумо қаламчашро доред чи ниҳол фурӯхшуда? дарахт кам бисёр, як 100 дарахт ҳаст. 100 дарахт доред? манам мумкин як 100 дарахт пайвандӣ калон кардаги ҳастам. ман ҳамдорон азиз, кишмиши Велес ин ҳоли сурх мешавад. ман ҳоли сурх шавад баъд мебиём навора дар шумо нишон медиҳам. суб сурх шудагиша хони худам ҳам моли беҳтарин навор мегирам, мепартом дар шумо. ҳамдорон азиз, мана ин буд пешниҳод ба шумо оиди як иттилоот оиди ангури кишмиши Велес. ҳозир ман боз ангури хелоин то чӣ дараҷа омада расидааст, ангури афсона нишон медиҳам. ин буд кишмиши Велес. як агар маъқул бошад ҳама як лайкатона ҷиқид, дастатон дардор набинад.